TMC Education дарвозаҳои ояндаро ба сӯи шумо ва фарзандони шумо мекушояд. инак омӯзиши хоси забонҳои англисӣ, русӣ, хитоӣ, олмонӣ бо ҷалби забоншиносони бо таҷрибаи дохилу хориҷ, омодагӣ барои супоридани TOEFL ва IELTS, омӯзиши кори муҳосибот бо барномаи 1S, дарсҳои махсус барои довталабони мактабҳои олӣ дар заминаи фанҳои физика, химия, биология, математика аз тарафи омӯзгорони бо таҷриба, аз барсозии барномаҳои компютери Word, Excel ва ғайра. ин ҳама аз ҷониби TMC Education барои ояндаи шумо пешбинӣ шудааст. мо дар 4 нуқтаи шаҳри Душанбе фаъолият мекунем. телефони тамос 93 503 27 27 987 73 27 27. TMC Education аввалин қадамро ба сӯи фардо бо мо гузор. Welcome to our education center.